ҳамада салом бо шумо ҳастам. ман Муҳаммад Шарипов. ман фикр мекунам ки барои ягон кас махфӣ нестае ки барои дӯстдорои мошин маркаи Мерседес на танҳо яке аз мошинҳои машҳуртарини тамоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад ва балки хиди понятияи мошина мефаҳмонад. ва яке аз чизҳое ки кора оправдовад мекунад ин таърихи кӯҳнаи хиди бренд ба ҳисоб меравад. барои он хотире ки тақрибан 135 сол пеш инженери олмонӣ патент қабул мекунад барои нақлиёте ки бо бензин ҳаракат мекард. яъне ки одам якумин шахсе мешавад дар ҷаҳон ки хиди понятияи мошина барои мо мекушояд. коре ки оғози тамоми историяи автопроми ҷаҳонӣ мешавад рух додагиай 29 январи соли 1886 ва то айни замон патент бо номи 37435 аз як инженери инноватори оддӣ бо фамилияи Бенц оғози тамоми эпохаи мошин боқӣ мемонад. ва албатта иш ҳам қайд кардан дар кора ки ихтироъоти аввалини Бенц куллан фарқ дорад аз ӯ мошиное ки имрӯз мо тасаввур мекунем. сечкаҳое ки ман медонам бештар шумо дӯст медорем ва бародаре ки хоҳиш карда буданд мухлисои сечка ба ҳисоб мераванд. мисли махдум хеле ҷои пинҳонаш нестае. яъне ки изначално Бенц муҳаррики бензинира дар велосипеди сечарха мегузорад. лекин чӣ хеле ҳамаи мо шумо медонем ҳамаи чи оҳиста оҳиста оғоз мешавад ва ин гап албатта ки дар Мерседес ҳам тааллуқ дорад. ва дар барномаи имрӯза мо гап мезанем ки чӣ гуна легенда ба дунё омад, чӣ гуна легенда шид, популярна шид ва чӣ гуна то айни замон яке аз беҳтарин мошинҳо дар байни дигар техникаҳо ба ҳисоб меравад. ва пеш аз видеоро давом додан чун ҳар вақта бародаро ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагия и ба шумо имконият медиҳад ки дар бурди ҷанговар бозингарои дӯст доштаихтон пул кор кунед. агар ки ту угадат карда бутонӣ ки кадом ҷанговар ё кадом дастаи бозингар ғолиб мешавад дар матчи пешистодаш ягон чизи қин нестае. ту метавонӣ дар бурди ҳамун дастаи дӯстдоштаи худат пул кор кунӣ. ва фаромӯш накун агар ки ту якум бор регистратсия карданӣ бошӣ дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода бар ки ба ин промокод мувофиқи сумми гузоштагии худат ту метавонӣ бонус ба даст биёрӣ ва ин бонуса дубора монда дар асоси бонус пул кор кунӣ. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагиа. чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем аввалин бор роҳи официални Мерседес оғоз мешавад аз соли 1886, лекин хиди сохтани ин марка пеш аз ин буд. яъне ки аниқтараш соли 1871. яъне ки дар соли 1886 запатентировад мекунанд. яъне ки соли 1871 Карл бо ҳамроҳи як ҳамфикри худаш як механический мастерской мекушоянд дар Мангем ва ҳамин хел дар рафти хатогиву ислоҳ кардан легенда таваллуд мешавад. ва барои сохтани якумин муҳаррик герое ки мо имрӯз дар бораш гап задастем роҳҳои хеле ҳам душвора маҷбур буд ки таъйин кунад. Карл Фридрих Бенц ба дунё омадагиай 25 ноябри соли 1844 дар ҷое ки номи ӯ вақташ Баден Мехлбург буд. а номи имрӯзаи унҷо боша Карлсруе дар Олмон. звонам дар машин. барои муҳаббати худаш нисбати техника Карл бояд ки сипосгузор бошад ба падараш ки дар он вақт ӯ машинист кор мекард дар поезд ки дар натиҷа дар синни 2 солагии Карл падараш аз дунё мегзарад ба сабаби бемории зуком ки дар кабинаи кушоди поезд гирифтор мешавад ба ин беморӣ. баъзе одамо агар ягон касе успешнера бинанд во фикр мекунанд ки значит бобиш момаш тағоиш хештаворош ягон ҷураш ягон кас ӯро дастгирӣ кардагия ва ин сабаби талчоки ҳам мошидагия. лекин чӣ хеле ки шумо мебинен дар ин олиме ки мо дар имрӯз дар бораш гап мезанем ин кор ба ин касатса надорад. барои он хотире ки фрау Бенц хеле ҳам зуд шавҳарша аз даст дод, яъне ки модари ҳамин изобретатели ки мо дар бораш гап задастем ва зан танҳо мемонад бо як писари хурдаш. лекин ба ҳамаи мушкилотҳо нигоҳ накарда зан даст боло намекунад, кор мекунад, кӯдакша мехронад ва ҳатто ӯра дорои маълумоти олӣ мекунад. неки видеосозон тамошо карда рафтаси фаромӯш кардаи лайк монед. лайкам монданам фаромӯш накун ва ҳатман ба ягон кас падилитса ка раҳмат. дар мактаб Карл ягон мушкилӣ надошт. а дар бораи профессияи ояндаш боша ба хотири оне ки наздикои ӯ хештаборош тағоюшу амакишу дигар одамои наздики ӯ оҳангар проектировщик строители дигар корҳои ҷисмонӣ қатъи алоқамандӣ доштанд. яъне ки ин намояндаҳои ҳамун намуд гурӯҳи одамое ҳастанд ки ҳам инженер ҳама кора одам дар як рӯ дида мешавад. бигем ё универсални одаманд. яъне ки Карл да интихоб буд худша шинохтан дар оянда ӯ кӣ мешавад.
аллакай дар синни хурдсолиш Карл чақа буд бо суратгирӣ ва ремонт кардани соатҳои деворӣ. Яъне ки мо гуфта метавонем ки аз синни хурдсолӣ ӯ метавонист ки дар дасташ атёркара рост биқапа. Дар синни 15-солагиш Карл мактаби грамматикаи Карлсруера хатм мекунад. А баъдан 9 июли соли 1864 дар синни 19-солагиш хатм мекунад факултети техническии механики институти политехникира. Баъди хатми донишгоҳ ба заводи машиностроителӣ меравад барои кор, барои ихтироъкунӣ. ба он нигоҳ накарда ки коре ки ӯ дар уҷа мекард дӯст медошт, все равно баъди 2 соли механик кор кардан аз кор мебарояд. аллакай дар ҳамон вақт ӯ дӯст медошт сохтани ягон намуд техникара, лекин кор дар завод чӣ минус дора ки ту ҳамун кореро мекунӣ ки ба ту фармон метан. яъне ки ту наметавонӣ берун ай проект ягон чӣ кунӣ, яъне ки аз дили худат ягон чӣ ихтироъ карданда ту ҳуқуқ надорӣ. ба хотири оне ки Карл аз хурдсолиш қадри пула мефаҳмид ва чӣ гуна ӯ ба даст меояд, аз корҳои ҷазир наметарсид. баъди баромадан аз кори завод ӯ корҳои хурд кардан мегирифт. дар ягон мастерской, дар ягон ҷойҳои дигар, дар ягон заводу фабрикаҳои хурдак, яъне ки бекор намеистод. лекин дар рафти кор карданаш ҳама вақт дар дилаш, дар сараш фикри сохтани чизи шахсии худаш буд. ба ҳамин хел соли 1871 бо ҳамроҳии рафиқаш Август Рейтер ӯ ширкати якуми худшона мекушоянд. мастерскои механикӣ ва ҳамчунин ин ширкати ӯ сару кор дошт бо дастрас кардани материалҳои сохтумонӣ. мисли ҳар як бизнесмени ки якум бор бизнеса мекушояд, ӯ мехоҳанд ки зудтар, тезтар муваффақ шаванд, бизнеси ӯ успешнӣ шавад. лекин маҳз дар бизнес якум бор на ҳама ҳолат муваффақ мешаванд. ӯ дар аввал заказошон кам буд, дар баробари заказ кам будан албатта ки маблағам кам мешавад ва оҳиста оҳиста кор ба ҳамин дараҷае мерасад ки ӯ қарздор мешаванд. баъди қарздор шудан рафиқаш мехоҳад ки шарикира қатъ кунад ва фирмара партояд. ин маънои ӯро дошт ки фирма баъди тамом банкрот мешавад, аз байн меравад. чӣ қадаре ки Карл ӯро мехост розӣ кунад, аз фикраш бигардона ки ӯ беста, лекин ӯ розӣ намешуд. баъдан Карл бо ҳамун заврақи шикастагии худаш танҳо монда, бе пуле ки ҳатто наметавонист арендаи помешениша биспора, ба фикри худаш фурӯ меравад. лекин ӯ даст боло намекард. то охир дар фикри худаш, дар нақшаи худаш бовар дошт ки муваффақ мешавад. барои он хотире ки дар сари ӯ фикри двигатели дарунсӯз буд, яъне ки двигателҳое ки аввалаш дидем ки кай оғоз шудагиай. ва чӣ хеле ки мо гуфтем ӯ пул надошт. маҷбур мешавад ки барои амалӣ кардани нақшаи худаш ӯ муроҷиат кунад ба хисари ояндааш, яъне ки ба падари арӯсаш. арӯсе ки ҳоли занаш нест. Карл Фридрих Ринг. марде ки ба профессияш плотник буд, ба характераш одами оддӣ ки дар болои пош хуб истода метавонист, қадр мекунад нақшаҳои ин марди ҷавона. хисаршавандаш дар натиҷа ӯра хеле ҳам пули калон метавад ки ӯ пул ба ин имконият медод ки аз як тараф долияи Август Рингера, яъне ки ҳам ҷурайш ки кора партов рафт, долияи ӯра бихара, яъне ки долия 60 шабота бага давай до свидания, далши бизнес погзаймай, ва аз дигар тарафаш ки сахт мекард отношенияи ира бо духтараш, яъне ки уже фаҳмидем ки қиз уже рафта. аллакай 20 июли соли 1872 Карл Бенц бо ҳамроҳи Ситсили Бертарингер ханомои қин зану шавҳар мешаванд. ва чӣ хеле ки гуфтем аллакай қиза гирифтагӣ буданд. хайда уҷа наоборот буд карочи. ва пешакӣ мехоҳам хотиррасон кунам ки дар таърих чӣ хеле ки худи Мерседес легенда монд, ин ягона примери ишқи реалния, ё ин ки ишқи реални, ё ин ки просто Бенц наметавонист ки аз занаш ҷудо шавад, барое ки оташура да уҷа гӯшоша меканд. карочи ӯ то охири ҳаётшона якҷо мемонанд бо ҳамсараш ки падараш ӯра имкон дод ки фабрикара барҳам ната. ва дар ҷа як кори дигашонам кам-кам ба корҳои тоҷико монандӣ мекунанд. мошин сохтанаш, гудак карданашон, яъне ки дар натиҷаи ин хонадоришон соҳиби 5 фарзанд мешаванд бо занашон. яъне ки ман дар бораи количествои гудакҳо гуфта истам. ба он нигоҳ накарда ки аз якумин банкрот компанияи Бенса падари духтар наҷот дод, бо дар рафти пешбурди бизнес ҳам чандин маротиба, яъне ки худи духтар ҳамсари Бенц ба ӯ кӯмак мерасонад ҳаматарафа, ва ҳатто шавҳарша ногуфта якумин ва беҳтарин рекламаи мошиншона мекунанд ва дар ин бора дертарози гап мезанем, сарости ман нашем. баъде ки тамоман мастерскойшон дар ихтиёри худшон мешавад, Карл Бенц аз пайи сохтани
двигатели дарунсуз мешавад. Чӣ хеле калакай шумо фаҳмиден, мақсади Benz мошин сохтан набуд, танҳо хиди муҳаррик ва ин муҳаррикҳоро нақша дошт, ки дар селские хозяйства, мисол корҳои деҳқонӣ истифода баранд баъдан. Лекин оҳиста-оҳиста дар рафти кор дар сари ӯ фикри сохтани коляска пайдо мешавад. Коляскае ки бо мотор мерафт. Дар разработкаи якумин двигател зиёда аз 6 сол сарф мешавад. Карл Benz ба даст меорад патенти мотори дувухтактнира ки ба бензин ҳаракат мекард 31 декабри 1878 ва ҳоло и аввали оғози ихтироотҳое буд, ки ӯ патент гирифтанд. Баъдан оғоз мешавад патент дар системаи зажигане, ки аз батарея кор мекард. Чӣ хеле ки ҳозир мо медонем калита тов метем аз аккумулятор мия. Якумин бор патентшо мо гирифтагиян. Вагарна хеле лома медохтӣ, тов медодӣ. Хиди свичаи зажигани, акселератор, карбюратор, радиатор, системаи хунуккунандаи радиатор. Number хо программа парид бародару. Программа авоз. Казаб сайсар мешавад. Радиатор, системаи хунуккунандаи мотор, ки дар асоси обай. Мастерскои ӯ машғул буд бо таъмир кардани техникаҳои деҳқонӣ. Вақте ки Benz машғул буд бо сохтани Вақте ки Карл машғул буд бо сабирис ором. Вақте ки Карл машғул буд бо нақшаҳои ихтироати ояндаш, ширкати ӯ сару кор дошт бо таъмир кардани техникаҳои деҳқонии ҷошон. Ва албатта ки мастерской аз ин ремонт суми хеле ҳам калон ба даст намеоварданд. ҳамон қадаре мерасид, ки нук ба нук покриват мекард расходҳои ихтироотҳои Benz-а. Чӣ хеле ки худи Benz мега маблағ ҳамавақт намерасид, лекин мисли дигар занҳори ҳамсари мара ягон вақт паст намезад ё ки ягон гапҳои лишнӣ намегуфт. ҳатто ҳолатҳое мешид, ки аз бисёр чизҳо ӯ даст мекашид, чизҳое ки харҷ доранд. Мисли дигар ихтироъкоро дар аввал ҳамчун сӯзишворӣ барои двигател истифода бурда мешавад спирт. Лекин ин маҳлул оҳиста-оҳиста ҳам худи детала вайрон мекард ва ҳам дар вақти хунукӣ на он қадар хуб буд. Маҳз Карл буд, ки ҳамчун сӯзишворӣ якумин бор истифода мебара бензина. Соли 1879 якумин двигатели бензинӣ ҳама санҷишҳоро гузашта ба кор омода мешавад, ки ин якумин оғози худи легенда мешавад. Баъди 3 сол Карлс Benz дар асоси мастерское, ки аллакай доштанд ва дар асоси якчанд патентҳое, ки дар асоси ихтирооти худшон ба даст овардагӣ буданд, ширкат ташкил мекунад, ки номи ӯ вақташ Benz NC буд. Барои кор анҷом додан ӯ маҷбур мешавад, ки диққати якчанд аксионера ба бизнеси худаш ҷалб кунад ва ҳамчунин самгузорӣ кунад дар як мастерское, ки барои велосипедҳо буд. маҳз дар ҳамиҷа Карл Benz имкон пайдо мекунад, ки сирини бубурора двигателҳои худша, яъне ки дона-дона не аллакай. ва дар давоми 3 сол ҳар рӯза бо якбора сифати ӯро беҳтару хубтар кардан мегирифт. Соли 1882 шумораи муҳаррикҳои фурӯхташудаи ӯ дар як моҳ ба 200 дона мерасад. Карл боша давом мета нақшаҳои ихтироъкориша. Ва маҳз дар ана ҳамин момент пайдо мешавад идея барои мошин. Сразу мошин не, яъне ки чӣ гуна мешавад? Оё мошиное, ки имрӯз мо ин қадар дӯст медорем, ин қадар ҳаловат мебарем аз рондани ӯ, агар ҳамин кор намебуд, ҳамин мошино пайдо мешидан, яъне ки чӣ гап мешавад? Як рӯз ҳамсари ӯ танқисӣ мекаша аз як тарафи шаҳр ба як тарафи шаҳр рафтана ва дар сари Benz фикр меояд, ки коляскаи худрав куна. Яъне ки дар асоси як ароба ӯ мегира ҳамин хел коляскае мекуна, ки 3 чарх дошт ва мотори бензинӣ қадӣ мерафт. Лекин барои истифода бурдан хеле ҳам капризни буд. Короче агар ба муқоисаи
техникаҳои имрӯза бигем ё BMW буд ё ки ягон автоваз ягон мошинои автоваз. Лекин мегӯянд ки ҳама чиз дар муқоиса фаҳмида мешавад. Всё распознается в сравнении. Дар он вақт ира бо ягон чиз муқоиса карда намешид. Тамоми соли 1886 санҷиши ходовой Motorwagen мегзарад, яъне ки номи ҳамаи ихтирооти ӯ буд. Ва зуд Benz ин мошинам патентоват мекунад ва дар патенти ӯ нависондагӣ буд ки вазни ин мошин 100 килоа ва суръати ӯ боша то 16 км дар соат. Объеми бакш боша 4,5 литр. Как раз ана мичендам хеле мошин боша зури ҳама мераса ки полни бак бага. Чанд қабр резам полни бак, полни 4,5 литр. Аллакай 3 июли соли 1886 газетаҳои олмонӣ ба тамоми ҷаҳон эълон мекунанд баромадани аробаҳои беаспа дар кӯчаҳои Мангим. Албатта ки чхеле ки фаҳмидем то ӯ вақта и аробаҳое ки ин муҳаррикш монд дар дами асп мегаштанд ки номи и Benz Patent Motorwagen модел 1 буд. номи дароз. Инженере ки аз кори худаш хеле ҳам розӣ буд давом мета барои даработка кардани техникаи худаш ки изначально ҳадаф мошин сохтан набуд. Яъне ки ҳамун техникаи кардагиша беҳтара хуб кардан мегира. ҳоз ягон одами моро мебинем мега мошин сохта ихтирокора. Ихтирокор чизеро мекунад ки неста иҷахмонем. ҳози вертолёт ихтироъ карда намешавад, мошин ихтироъ карда намешавад. Ино аллакай ихтироъ кардаанд. Мешавад улучшение карда, мешавад тюнинговать карда. Фаҳмидем? Фаромӯш накунед. Ба он ним сол дар кор мешавад ки версияи дими ҳамин мошина бирора, модел 2. Дар аввал оилаи Benz дари мошини худшон танҳо ҳаракат мекарданд. Аз соли 1887 мошини Benz ба выставкаи ҷаҳонии Париж равон мекунанд. Ва агар ки мо бигем хеле ҳам диққати одаморо мошини ӯ дар аввал ҷалб кард, хато мекунем. Барое ки бечора дар 2 сол дар миёни периоди солҳои 86-88 танҳо як мошин савдо мекунад. Ва маҳз дар ҳамин ҷа ҳодисае рух медиҳад ки ба тамоми ҷаҳон паҳн мешавад. Ба нобарориҳои шавҳараш дида ҳамсари ӯ ба хулосае меояд ки каме ҳам боша дар ин кор саҳми худша бирасонад бо ёрдами як нақшаи на он қадар хитрӣ. Яъне ки бе иҷозати шавҳараш ҳамсари ӯ мошина мегирад, 2 писарша дар мошин мешинонад бо номи Ричард ва Евгений ва равона мешавад аз Мангим ба Форсгейм ба назди модараш. Яъне ки оддӣ карда гап занем дар ин кор чияй ғайриоддӣ? Яъне ки ҳамсари ӯ якумин рекламара кард. Рекламае ки доказат мекунад пробеги мошина, ки мошин чӣ қадар муддати роҳи дароз метавонад биравад. ин кор рух метавад 5 августи соли 1888. Албатта роҳе ки ӯ ба хонаи модараш рафт роҳи кӯтоҳ набуд, 104 километр. Лекин ӯ тонист ки қарор бигирад дар шаҳраки худшон то шома. Ба чунин медонем ки хай 180 намерафт. Чхеле ки шумо медонен объеми баки мошин хеле ҳам кам буд, ба ҳамин хотир якчанд маротиба аптек меравад занак барои заправка кардани мошин. Не бародаро, ман хато накардам. Дар ӯ вақт ҳамчун средство барои тоза кардан бензин танҳо дар аптек фурӯхта мешуд. Чхеле ки гуфтем проблемаи заправкаро ҳал мекунад, лекин мошин бо изнашат мешавад дар раҳ. Иша чӣ кор мекунад? Дар ҳар як раҳе ки ягон мастерской, ягон оҳангар ягон чӣ мебинад, калоткиёш хурда мешавад, соз мекунад, цеп вайрон мешавад, соз мекунад ва роҳҳои шланге ки ҷазир мешаванд аз бензин ба заколка тоза мекунад ва далши рафтан мегирад. А изолятори системаи зажигане ки шикоф мешавад, иваз мекунад ба подвязкаи чулки. Кори кардагӣ ӯ ба ғайр аз оне ки мошина рекламировать мекунад, бо як чизи хеле ҳам хуби дигар ба шуш метавад. Яъне ки ё фикр кардагӣ набуданд дар бораи кӯтал. Вақте ки мошин дар кӯтал риск мекунад, занаш маҷбур мешавад ки бо 2 кӯдак мошина тела кунад. Баъди баргаштан ба назди шавҳараш ӯро мегӯяд ки крутяши моменти мошина тағйир бите. Яъне ки чхеле ки агар шумо аҳамият додагӣ бошанд дар великои скоростной, вақте ки мо звёздочкаи калона дар пеш монем, звёздочкаи ақибгира дар майда, педал задан дамо қин мешавад, лекин мошин тез меравад. Агар ки звёздочкаи ақиба дар калон монем, педал задан мулоим мешавад.
лекин мошин оста мероа, но дар кӯтал хушрӯ мебароя. Ва яъне ки мисли ҳамин вори кор мекуна имрӯза моторо. Ва маст дар ҳамин ҷа Benz якумин бор ихтироъ мекуна коробка передачаи мошинира, яъне ки ӯ вақт мошини ӯ коробка передач надошт. Прямо ҳам гирён кади тарах рафти. Анака гап мезанем ки кори ӯ чӣ гуна рекламаши дар уҷа блогерҳо буданд сиёмка кардан партофтанд. Не, гап дар иҷае ки зани ӯ якумин зани сайёҳ буд ки худаш бе ёрдами шавҳар дар ин намуд мошине ки дар он вақт набуд дар иҷо шишта аз як шаҳр ба як шаҳри дига ки расстояниш масоҳаташ 104 километра сафар мекунад. И тамоми Германияу Европада паҳн мешавад хабар. Ки албатта ки баъди хабараш шунавидан худи зан дар одамо интереси намешавад ки премия тамтари зан бигирем мошин тела кунад. Не, интереси ҳама дар мошин мешавад. Ва баъди як сол шавҳари ӯ сеюм маркара мебарора, модел 3. А баъдан вақте мефаҳмад ки дигар инженерои олмонӣ мошини чорчарха баровардагиянд, Готлиб Даймер ва Август Майбах, Benz фикр мекунад ки ман чорчарха мекунам. Хорошо что панчарха накардай. Аллакай соли 1893 Benz мошини чорчарха мебарора. Мошини чорчарха мебарора бо номи Виктория. Бо қувваи 3 асп ва суръати то 20 км/соат. ва идафару муваффақ мешавад ки дар натиҷа дар давоми як сол 45 мошини ӯ ба савдо меравад. Ва як факти асосии дигаре барои муваффақ шудани ӯ ин рекламае ки дар гонкаҳо мешавад. Якумин бор Benz NC соли 1894 дар гонка иштирок мекунад. Маъз дар ҳамин сол редактори асосии газетаи Париж La Petite Journal якумин бор дар таърих гонкаи мошина ташкил мекунад бо маршрути Париж-Руан. Дар ин гонка метонистанд ки тамоми ихтироотҳое ки 3 баллон доранд ва мотор доранд иштирок кунанд. Организаторои ин гонкада зиёда аз 100 заявка дода мешавад, лекин дар охир танҳо 25 мошина қабул мекунанд.